солона даҳҳо мактаб дар тоҷикистон ифтитоҳ мешавад. дар соли нави таҳсили имсола ҳам қарор аст 312 мактаб ба истифода дода шавад. ин густариш бо камбуди шадиди кадрӣ дар бахши омӯзиши кишвар ҳамроҳ аст. дар як нишасти хабарии ахир ки тавассути вазорати маориф баргузор шуд, масъулон бар талоши худ барои рафъи камбуди омӯзгорон аз тариқи эҷоди як ситоди доимамалкунанда таъкид карданд. камбуди кадрӣ дар соли гузашта 3434 муаллимро ташкил медиҳад. асосан камбуди кадрӣ аз ҳисоби муаллимони фанҳои дақиқ ба мисли математика, физика, химия аст. имсол 260 000 хонанда бори аввал ба мактаб мераванд, ки ин нисбат ба соли пешин 60 000 нафар зиёд аст. ин мактаб соли 2018 ифтитоҳ шудааст. мушкинисо ҳикматова муовини мудири мактаб мегӯяд, ки мушкили кадрӣ надоранд. ҳоло ба гуфтаи вай, онҳо ба соли нави таҳсил омодагӣ мебинанд. айни замон дар муассисаи мо 102 нафар омӯзгор аллакай фаъолият намуда истоданд ва аз ҳамин 8 нафар омӯзгорони ҷавонӣ ҳастанд. чанд соли пеш дар як нишасти хабарӣ яке аз сабабҳои нарасидани омӯзгоронро вазири пешини маориф Муҳаммад Юсуф Имомзода ба муҳоҷират рафтани онҳо рабт дода буд. аммо дар ин нишасти хабарӣ гуфта нашуд, ки омили тарки касаба чӣ аст. бо ин ҳол вазъ дар минтақаҳои Тоҷикистон нигаронкунанда аст. пештар Радиои Озодӣ аз вазъи дуддеҳи ёс гузориш карда буд. дар ин макон мактабе ҳаст, ки танҳо як синф дорад ва 14 хонандаи синашон гуногун аз 7 то 10 сола якҷоя таълим мегиранд. мактаби рақами 102-ро дар деҳаи ёси шаҳри Ваҳдат мардум аз ҳисоби худ сохтанд. пештар кӯдакону наврасони ёси боло ва ёси поён барои дарс хондан ба манзили як омӯзгори ҳамдиҳаашон мерафтанд, вале ӯ 2 сол пеш даргузашт. коршиносони совиқадори соҳаи маориф бар ин боваранд, ки муаллимони ҷавон намехоҳанд ба деҳа рафта дарс бигӯянд ё мехоҳанд ба маоши баланд кор кунанд. дар мавриде ки донишҷӯ мебояд, дафтарчи донишҷӯе ки барои таҷрибаомӯзӣ мебояд, нағд намефаҳмаду мепурсад, пас вай устод шуд буданаш дар кор ва шогирди худ чиро меомӯзонад. мансабдорони Тоҷикистон ҳамеша аз ҷудо шудани қариб 20% буҷети кишвар ба соҳаи маориф тавсиф мекунанд. дар айни замон ҳарчанд аз нарасидани мактабу омӯзгорон шикоят мерасад. дар гузашта чанд мавриди дар вагонҳо хондани наврасон расонаӣ шуда буд. мақомот мегӯянд тадриҷан мушкилро ҳал мекунанд, вале мунтақидон бовар доранд соҳа ба ислоҳоти ҷиддӣ ва фаврӣ ниёз дорад.